салом мухлисони беҳтарини дунё, ба Лигаи Чемпионҳо расидем. Бозии якум зери роҳбарии мураббии нав қаноаткунанда нест. Дар худи Испания ҳам дидем ки Ситиен кори на он қадар хуб оғоз кард, аммо муҳим ин ки бебарор набуд. Барселона дар марҳилаи якуми плей-офф ба дастаи Наполи ғолиб омада натавонист. Дар натиҷа Ситиен аввалин тренер шуд ки аз соли 1997 исо дар бозии дебютии худ ғалаба накард. Ин ҳамааш гапи бекор. Муҳим ин ки Валверде бигзор охирин тренер бошад ки дар Камп Nou 3 гол зада дар бозии ҷавобӣ мағлуб шуд. Ҳоло аз ҳама асосаш Барселона рӯ ба беҳбудӣ оварда истодааст. Маълум аст ки тренер ягон нақша дорад. Бозии бемаънӣ дар охир бо натиҷаи мусбат ва ба фоидаи Барса анҷом ёбад. Биёед дар бораи бозии шаби гузашта бо пуррагӣ гап мезанем. пеш аз сар кардан мехоҳам хотиррасон кунам ки сарпарасти видеои мо компанияи 1x мебошад. онҳо на танҳо моро дастгир мекунанд, балки дастаи Барселонаро. агар футболро хуб фаҳмӣ, то рӯзи 1 март эл классико мегузарад. ба ссилка комментария буда дар омада бо промокоди Barsa.tg соҳиби 6500 рубл шавед. дастгирии шумо пешравии мо. Барселона дар ин ҷуфт суперфаворит ҳисоб мешавад. дар тамоми мусобиқа яке аз даъвогарони асосӣ барои чемпион шудан. Аммо дар Неапл Барса худро бисёр нороҳат ҳис кард. пеш аз бозии Ҷеннаро Гатсо ваъда дода буд ки илоҷи Мессиро меёбад. футболбози беҳтарини ҷаҳонро ба қафас меандозад. онҳое ки тренери Наполиро мешиносанд хуб медонанд ки Гатсо марди қавл аст. ӯ воқеан ба як мутахассиси кордон оид ба безараргардонидани ситораҳои футбол табдил гардидааст. қоли шудан дар кор. дар як бозии махсус дар давоми як моҳ Гатузо тавонист пеши рӯи ду футболбози беҳтарини ҷаҳон Роналдо ва Мессиро гирад. чӣ тавр ӯ муваффақ шуд? фикр мекунам барои мухлисони Барселона он қадар муҳим нест. барои ҳамин дар бораи проблемаҳои Барса ва дар бораи ана ҳамин бозӣ суҳбат мекунем. вале боз ҳам ба бузургии Месси як бори дигар қоил мешавем. пеш аз бозӣ бисёртар баҳс карданд ки Месси зур аст ва ё Марадона. дар маркази таваҷҷӯҳ ҳамин ду нафар легендаи футбол буданд, ҳарчанд бар муқобили ҳам ягон бор ба майдон набаромаданд. фикр намекунам ки аз таърих огоҳ нестед шумо. Марадона дар ҳамин Наполи беҳтарин даври фаъолияташро гузаронида истодааст. ӯ барои Наполи болотар аз як бозингар, як одами бомуқаддас ба ҳисоб меравад. Месси дар таърихи навин беҳтарин аст, аммо онҳо ӯро ҳамчун ҳамватани кумирашон ва давомдиҳандаи бозингари дӯстдоштаи худ қабул накарданд, балки ҳамчун рақиби Марадона пазируфта шуд. Месси ки бояд маълум карда шавад кадоме аз онҳо беҳтарин бозингари аргентинӣ дар таърихи футбол мебошад. аз ин хотир Месси ва умуман тамоми Барселона бар муқобили 11 Марадона ба майдон баромаданд. барқи чашмонашон дида мешуд. бигзор каме дигар аниқтараш бо усули ҳимоявӣ, яъне автобус бозӣ намуданд. барои ин касе маҳкум намекунад ки чаро шумо бо 10 нафар дар хатти ҳимоя бозӣ мекунед. барои натиҷа ҳамаи усулҳо раво аст. акнун дар бораи худи бозии Барселона дар давоми 90 дақиқа танҳо як зарбаи мустақим зад, махсусан якум тайм бисёр бемаънӣ гузашт. меҳмонон аз рӯи анъана тӯбро соҳиб шуда 71% бозиро назорат карданд, аммо дар хатти ҳуҷум чизе фикр карда натавонистанд. танҳо ду зарба аз тарафи Месси ва Ракитич буд ки он ҳам мустақим нест. бозиҳои сафарӣ дарди сари асосии Барселона аст. аз 8 бозии охир дар марҳилаи плей-оффи ҳамин мусобиқа Барса фақат дар як тоҷ ғолиб омадааст. моҳи апрели соли 2019, яъне ӯ солак дастаи Манчестер Юнайтед шикаст дода шуд. пеш аз ин дар 7 бозӣ ғалаба накарданд, 2 мусовӣ, 5 шикаст. даҳшат. таносиби голҳоам одамро хиҷолатхада мекунад. 17-2. нигоҳ накарда ба ин ки Гризман гол зад, дар умум на он қадар бозии хуб нишон дод. статистикаи чемпиони ҷаҳон чунин аст. ҳамаги як зарбаи мустақим, 0 дриблинг, 0 пас барои зарба задан ва аз 7 зарбаи задаш 3 он хато аст. барои Барселона бозингарони мисли Хави ва Иньеста намерасанд ки дар лаҳзаҳои даркорӣ шиддати ҳуҷумро зиёд кунанд. Де Йонг аз ӯҳдаи ин кор баромада наметавонад. аз ин хотир Бускетс дар ин бозӣ асабӣ шуд ва худаш ҳуҷумро ташкил кард ки он бо гол анҷом ёфт. ҳоло ба ғайр аз Месси ва Бускетс касе нест ки бозиро бар дӯши худ гирад. дигарҳо фақат ба ҳамдигар тӯбро дода метавонанду тамом. воқеан Артур бад нест, лекин аз чӣ сабаб бошад ки ӯро дар захира нигоҳ медоранд. сад афсӯс Бускетс дар бозии дуюм иштирок карда наметавонад. ӯ дар якум тайм корди зар гирифт ва акнун дар Камп Nou ба хотири ӯ бояд ҳама бозӣ кунад. Серхио Бускетс аз рӯи ҳамаи нишондодҳо беҳтарин бозингари ин вохӯрӣ буд. ба ғайр аз паси айёронаи ӯ ба Самеду, пасҳои бисёри Бускетс дар нимаи майдони Наполи ба қайд гирифта шуд. аз 121 пас 86 он дар нимаи майдони рақиб. ин дар ҳоле ки Барселона ба дарвозаи Наполи бо роҳи каҷу клет наздик мешуд. дар 45 дақиқа ҳамагӣ 3 бор дар дохили ҷаримагоҳ
ҳарбагоҳ ба тӯб расиданд. Бори охир дар бозӣ бо Рома ин статистика ба қайд гирифта шуд. Дар баробари ин Барселона 455 маротиба ба ҳамдигар пас карданд. Наполи бошад ҳамагӣ 195. Ҳама медонем ки Наполи аз контрҳуҷум метавонад дилху дастаро ҷазо диҳад. Барселона бошад дар ин ҷиҳат тӯъмаи тайёр аст. Умуман дар ин бозӣ хатти ҳимояи Барса танҳо аз Тер Штеген иборат буд. Мертенс баъди гол задан бо Бускетс бархӯрд ва бозиро идома додан натавонист. То бозии ҷавобӣ эҳтимол ӯ барқарор мешавад, аммо дар Камп Nou як қатор футболбозони Барса иштирок намекунанд. Серхио Бускетс ва Артуро Видал дисквалификатсия шуданд. Дар давоми 3 дақиқа ҷанговари Барса 2 корти зард гирифт ки набудани ӯ дар Камп Nou ҳис мешавад. Пике то 3 дақиқа мондан ба анҷоми бозӣ осеб бардошт ва аниқ дар Эл Класико бозӣ карда наметавонад. Наполи танҳо дар идора кардани тӯб ба дастаи Барселона имкониятро бой дод, аммо аз рӯи дигар статистика баробар буданд. Зарбаҳо 7/8, дриблинг 9/11, аз ҳамдигар гирифтани тӯб 13/14. Хулоса, Наполи ба таври қофӣ дарди сар эҷод кард. Ҳиссои бозӣ барои Барса бисёр қулай аст, аммо дар Камп Nou эҳтиёт шудан дар кор. Гатузо як габи дигар гуфт ки ташвишовар аст. Ба Каталония сафар карда барои роҳхат ба даври дигар мубориза бурдан барои мо ҳам қарз асту ҳам фарз, гуфт тренери Гизалаи Наполи. бо назардошти он ки Барселона дар хонаи худ беҳтар бозӣ мекунад, дар ин ҷуфт ҳоло ҳам фаворит ба ҳисоб меравад. Барои ҳамин бозӣ ба футболбозони Наполи аҳсан мегӯям, аммо инро ҳам гуфтаниям ки майдони Камп Nou васеътар аст. Рахна кардани хатти ҳимоя осонтар мешавад. Дар ин шаб рӯз бозингарони Барселона бояд тифоқ шаванд. Алба, Суарес, Дембеле ҷароҳат бардоштанд. Видал ва Бускетс аз ҳаққи бозӣ маҳрум. Ин имтиҳони ҷиддӣ аст барои Барселона вақте ки бояд характер нишон диҳанд. Дар пеш Эл Класико аст. Мухлисони Барса чун ҳамеша мехоҳанд ки дастаашон дар майдони Сантьяго Бернабеу пеш аз бозиҳои муҳим машқу тамрин кунанд. Дар бозии ҷавобӣ нақшаи Барселона бояд чунин бошад. Аз ҳад зиёд тӯбро соҳибӣ кардан он қадар муҳим нест. Наполи маҷбур аст ки гол занад. Дар контрҳуҷум онҳоро ҷазо додан беҳтарин вариант аст. Дӯстон, ба ҳамин тамом. Бовар дорам ки эҷодкории ман ба шумо писанд меояд. Барои ҳамин Барселонаро дӯст доред ва канали Барса TG-ро дастгирӣ кунед. Дастгирии шумо пешравии мо. Бо шумо буд Муҳаммад Гаиров. Хай, дар паноҳи Аллоҳ.